маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии тоҷикистон хабар дод ки рӯзи 24 феврал дар ду садамаи маргбори алоҳида дар канори шаҳри ваҳдат ва дар наздикии деҳаи чорчашмаи ноҳияи Шамсуддин Шоҳин 2 нафар, як кӯдаки 9 сола ва ронандаи трактор ба ҳалока расиданд. бино ба ин манба 24 феврали соли 2022 тахминан соати 13:00 ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Zafira Зиёзода Умедҷони Раҷабалӣ, соли таваллудаш 1995, сокини ноҳияи Файзобод, ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди Душанбе Кӯлобхорух аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагарди ноболиғ Ниёзова Омина Шамсуллоевна, соли таваллудаш 2012, сокини шаҳри Ваҳдатро пахш намудааст. дар натиҷа ноболиғ Ниёзова ҷароҳати вазнии ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. тақрибан ҳамзамон 24 феврали соли 2022 тахминан соати 14:00 ронандаи трактори тамғаи МТЗ-80 Маҳмадсалими Мирзохон, соли таваллудаш 1994, сокини ноҳияи Шамсуддин Шоҳин, ҳангоми ҳаракат дар наздикии деҳаи чорчашмаи ноҳияи мазкур бино бар сабаби зиёд будани барқ лағжида ба чуқури 10 метр чапа шудааст. дар натиҷа ронандаи трактор Маҳмадсалими Мирзохон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. бино ба омори расмии вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, соли 2021 бар асари 1102 садамаи нақлиётӣ дар ин кишвар 395 нафар ба ҳалокат расида, 1218 нафар шаҳрвандони ҷумҳурӣ ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштаанд.